السلام علیکم بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی پیغام منظور شماست. با مقصد آشنا شدن با رشد اجتماعی و اقتصادی، شناس گردیدن با رفت کارهای آبادانی، استفاده مقصدناک زمین، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از شهر و دهات پنجکن بازدید کاری انجام داد. رئیس ولایت سوخت معاون یکم رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رجب‌بای احمدزاده 29 اپریل سال 2025 در شهر و دهات پنجکن سفر نوبتی کاری انجام داد. پس از پذیرایی راهبر ولایت و هیئت همراهانشان، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده در دهه مرغدر جماعت دهاتی با نام استاد ابو عبدالله رودکی با رفت بنیادی یک سلسله انشاءات جشنی به افتخار 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان شناس گردیده مسئولین را وظیفه‌دار کرد که باید تا این سنه فرخنده در قلمرو شهر و دهات پنجکن کارهای آبادانی و سازندگی، سبز و خرمگردانی وسعت داده شود. در دهه قماق جماعت دهاتی به نام استاد لایق شیرعلی رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده سابقه‌دار مهنت سیفالدین مستانوف را مورد عیادت قرار داده با او کمک‌های مادی راهبریت ولایت را سپاریده و همزمان اصرار داشتند که واقعا امروز سابقه‌داران برای رشد جامعه خیلی نقش کلان دارند. در نوبت خویش سابقه‌دار مهنت سیفالدین مستانوف برای تشریف و توجه به رئیس ولایت سوخت محترم رجب‌بای احمدزاده عرض سپاس کرد و اظهار داشت که واقعا او در راه تطبیق دستور و سفارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان راهبریت ولایت سوخت و شهر باستانی پنجکن تمام جهد و تلاش‌های خویش را روانه می‌سازد. در دهه قماق رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده با فعالیت خواجگی‌های کشاورزی شناس گردیده در گرخانه‌ای که از طرف صاحبکار پرویز ظریفزاده بنیاد شده است با او یک صحبت صمیمانه انجام داد. تاکید شد که واقعا بنیاد چنین گرخانه‌ها برای تامین بازار استعمالی اهمیت خیلی کلان دارد. در این موضوع رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده با بنیاد پل نو بین دهه‌های قماق و میندانه در بالای رود زرافشان توجه ظاهر کرد و تاکید کرد که واقعا بنیاد راه و پل‌ها برای منطقه‌های کوهستان تاجیکستان از جمله شهر و دهات پنجکن اهمیت خیلی کلان دارد. در جریان بازدید کاری رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده در دهه نوآباد با رفت بنیاد کودکستان زمانوی، در دهه باغچه با بنیاد مکتب معاصر و همزمان در مرکز جماعت دهاتی به نام استاد لایق شیرعلی با بنیاد بیمارخانه منطقوی جماعت دهات لایق شیرعلی و بینای معموری جماعت دهاتی لایق شیرعلی شناس گردید. رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده با راهبریت شهر پنجکن و دیگر مسئولین دستور و سفارشات داد که ما باید همه انشاءات جشنی را با یک صفت بلند با نمای زیبای معماری و دیگر امکانیت‌هایی که به زمان معاصر مطابقت دارد بنیاد سازیم و برای مردم در دهات نیز شرایط‌های مساعد را فراهم سازیم. در جماعت دهاتی به نام استاد لایق شیرعلی رئیس ولایت سوخت و هیئت همراهانشان با تاگزار خوازوی که این تجربه اولین در این منطقه می باشد شناس گردید. او اظهار داشت که واقعا در پنجکن باستانی برای رشد ساحه تاک پروری امکانات‌های خیلی کلان وجود دارد. در دهه سوجینه جماعت دهاتی سوجینه رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده و هیئت همراهانشان با رفت بنیاد کارخانه استحصال شیفر
аз тарафи соҳибкор Баҳодур Насриддинов ва кӯдакистони Сардорбек барои 150 кӯдак шинос гардиданд. дар ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар хоҷагии деҳқонии Мирзобобо Қиёмов бо рафти кишти картошка ошно гардид ва таъкид кард, ки воқеан ҳам имрӯз дар асоси дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд намудани майдони кишти картошка барои таъмини барномаи амнияти озуқавории кишвар ва бозори истеъмолӣ хеле зарур мебошад. дар ин мавзеъ раиси вилояти Суғд бо фаъолияти гархонаи Моғиён Агро, ки аз тарафи соҳибкор Муродқул Ҳасанов бунёд шудааст, шинос гардид. ба ин иқдоми соҳибкор баҳои баланд дод ва ҳамзамон таъкид кард, ки бояд чунин гархонаҳо дар қаламраби шаҳру деҳоти Панҷакен бештар бошанд ва таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ дар фаслҳои тирамоҳу зимистон барои мардум ҳам арзонӣ ва ҳам фаровониро таъмин месозад. бо иқдоми раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, роҳбарият ва кормандони корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Панҷакен ба як ғамхории навбатӣ қарор гирифтанд. аз тарафи раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода ба хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Панҷакен 2 адад воситаи нақлиёти махсусгардонидашуда барои хизматрасониҳои коммуналӣ тақдим гардида, ҳамзамон ба коргарони ин корхона кӯмакҳои раиси вилояти Суғд супорида шуд. раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода бо рафти бунёди гулгашти ба номи Абулқосими Фирдавсӣ шинос гардида, ба раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода ва дигар масъулин дастур дод, ки бояд шаҳри бостонии Панҷакен аз рӯи намои меъморӣ яке аз шаҳрҳои зеботарини на танҳо вилояти Суғд ҷумҳурии Тоҷикистон ва бояд дар минтақа бошад ва гулгашти Абулқосими Фирдавсӣ воқеан ба даромадгоҳи шарқии шаҳри Панҷакен ҳусну намои зебо ато мекунад. раиси вилоят муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маҳсули шаҳри Панҷакен коргоҳи нави дӯзандагиро ифтитоҳ намуда, бо роҳбарияти ин корхона ва дӯзандагон як суҳбати самимӣ анҷом дод ва ҳамзамон изҳор доштанд, ки воқеан эълон шудани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат моро водор месозад, ки ба таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шавад. дар кӯчаи баққолии шаҳри Панҷакен раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода ба манзили собиқадори меҳнат Басра Миноқулова ташриф оварда, ин бонееро, ки солҳои зиёде барои рушди шаҳри бостонии Панҷакен саҳми арзанда гузоштанд, аёдат кард ва ба ӯ тӯҳфаҳо тақдим намуданд. мавриди зикр аст, ки дар ҷараёни сафари кории раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар кӯчаи Тиришковаи шаҳри Панҷакен ба бунёди бинои нави беморхонаи кӯдакона санги асос гузошта шуд, ки ин дар самти боз ҳам баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ як иншооти ҳозирзамон мегардад ва дар оянда ин иншоот метавонад барои сокинони шаҳру деҳоти Панҷакен ва хоса кӯдакон хизмати шоистаи тиббӣ расонад. дар диҳаи бӯстондеҳи ҷамоати деҳоти Сараз раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода бо рафти бунёди шабакаи обрасонӣ шинос гардид ва таъкид кард, ки воқеан ин тадбирҳо барои беҳдошти сатҳи зиндагии мардуми деҳот хеле зарур мебошад.
дар шаҳраки Суғдиён дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 72-umi ин шаҳрак раиси вилоят ва ҳайати ҳамроҳонашон майдончаи замонавии варзиширо ифтитоҳ намуда изҳор доштанд, ки воқеан ҳам чунин иншооти варзишӣ барои сарҷамъ намудани наврасону ҷавонон ва ташкили мусобиқаи варзишӣ хеле зарур мебошад. дар деҳоти Панҷакен чунин иншоот бунёд гардад. раиси вилоят дар ҷараёни боздид аз ҷамоати деҳоти Косатарош бо бунёди чойхонаи замонавӣ дидор дар деҳаи Нови Чомоқ шинос гардида, дар деҳаи Косатарош ба раиси вилоят иттилоъ доданд, ки инҷо бо дастгирии мардум ва соҳибкорон бинои замонавӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 123 бунёд гардид, ки соли равон ҳамчун яке аз иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. раиси вилоят дар ҷараёни боздиди корӣ аз корхонаи муштараки Зарафшон низ дида намуда бо фаъолияти коргоҳи истеҳсоли мис шинос гардид. ба маъмурият ва дигар масъулини ин корхона дастур дода шуд, ки дар заминаи иқдомҳои созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар бояд дар ин корхонаи муқтадири соҳаи маъдан ва металлургияи ҷумҳурии Тоҷикистон барои боз ҳам васеъ намудани истеҳсолоти саноатӣ таъсиси ҷойҳои нави корӣ тадбирҳои ҳадафнок андешида шавад. дар толори корхонаи муштараки Зарафшон раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода бо роҳбарияти шаҳри Панҷакен, намояндагони соҳаҳои гуногун ва фаъолон машварати корӣ доир намуда натиҷаҳои боздиди навбатии хешро ба ҳозирин шарҳу изоҳ дод. нақшаю вазифаҳои роҳбарияти шаҳри Панҷакен корхонаву муассисаҳо ва соҳаҳои гуногуни онро мушаххасу муайян кард ва бори дигар таъкид намуд, ки мо ҳамагон вазифадор ҳастем, ки ҳамаи дастуру супоришҳо, нишондодҳои паёми пешвои муаззами миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар дастурҳое, ки дар ҷараёни сафарҳои корӣ муҳтарам президенти кишвари азизи мо Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд баён карданд, мавриди амал қарор дода шавад ва мо ҳамагон бояд ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тӯҳфаҳои арзанда истиқбол намоем. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шаҳбоз Қурбонов. гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва прокуратураи шаҳри Панҷакент дар ҷамоатҳои деҳотии Ёрӣ ва Амудара вобаста ба шарҳу эзоҳи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мавзӯъҳои муҳими рӯз мулоқоти судманд доир гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. силсилаи мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотӣ ва иттилоотӣ дар ҳайати муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода, прокурори шаҳри Панҷакен, мушовири адлияи дараҷаи 1 Раҳматзода Искандар, роҳбарони нозироти андоз, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон ва дигар масъулин дар ҷамоатҳои деҳоти Панҷакен бо маром идома дорад. мулоқоти навбатии гурӯҳи таблиғотӣ дар ҷамоати деҳоти Ёрӣ баргузор шуд. муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода мақсаду мароми онро ба сокинони ҷамоати деҳоти Ёрӣ тавзеҳ дод ва изҳор намуд, ки мо асосан бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, эҳтиром гузоштан ба қонунҳои амалкунандаи кишвар ва дастури супоришҳо ва фармонҳои навбатии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи мақсадноки нерӯи барқ, пешгирӣ аз қонуншиканиҳои
در ساحه برق‌رسانی و سری وقت پرداخت نمودن مبلغ‌های برق و دیگر مسائل جامعه با شما این ملاقات و صحبت‌ها را برگزار می‌نماییم. پروکورور شهر پنجکن مشاور عدلیه درجه 1 رحمتزاده اسکندر ضمن سخنرانی خویش نخست با توجه حاضرین اطلاع داد که باید کارهای آبادانی و سازندگی، سبز و خرمگردانی، استفاده مقصدناک زمین، گرفتن حاصل فراوان و دیگر تدبیرهایی که برای رشد جامعه مخصوصاً بلند برداشتن سطح زندگی ساکنان دهات ارتباط قوی دارد در مد اول قرار داده شود و راهبریت، فعالان و ساکنان جماعت دهاتی یاری در این سمت منتظم تدبیرهای مشخص اندیشند. پروکورور شهر پنجکن در ادامه سخنرانی خویش تاکید کرد که چندی پیش با پیشنهاد و فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت پیشگیری از قانونشکنی‌ها در ساحه استفاده برق، غیرقانونی استفاده نمودن نیروی برق، سری وقت نپرداختن مبلغ‌های نیروی برق با کودکس‌های جنایی و حقوق ویرانکنی معمولی جمهوری تاجیکستان تغییر و علاوه‌ها وارد گردید و من بعد مسئله استفاده مقصدناک نیروی برق، پرداخت مبلغ‌های آن و غیرقانونی استفاده نمودن نیروی برق تحت نظارت مقامات دولتی و حفظ حقوق از جمله مقامات پروکراتوره کارهای داخلی قرار دارد و در این سمت سنجش‌های مقصدناک استفاده گردیده نسبت تشکیلات و کارخانه‌ها و شهروندانی که با استفاده غیر قانونی نیروی برق و سری وقت پرداخت نکردن مبلغ‌های برق راه دادن تدبیرهای جدی اندیشیده می شود. در ملاقات پیرامون پیشگیری از شامل شوی جوانان به حزب و حرکت‌های افراطی، خشونت در عائله، جداشوی عائله‌ها، بلند برداشتن معرفت حقوقی، وطن دوستی و همزمان روی آوردن به علم و معرفت در مد اول این صحبت و ملاقات‌ها قرار داشت. ناطقان پیرامون مسئله‌های سری وقت پرداخت کردن مبلغ‌های انداز، استفاده آب‌های پلیسی و دیگر خدمت‌رسانی‌های کمونالی اندیشه‌های خود را بیان کردند و تاکید شد که باید ساکنان جماعت دهاتی یاری در تطبیق قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک، درباره تنظیم جشن و مراسم در جمهوری تاجیکستان و دیگر سندهای معیاری حقوقی سهم ارزنده خویش را گذارند. سردار ناظرات اندازی شهر پنجکن حافظ رحیمزاده نیز در این ملاقات اندیشه و ملاحظات خویش را پیرامون پرداخت مبلغ‌های انداز و کاهش دادن قرض مبلغ‌های انداز ابراز نمود. چنین ملاقات سودمند با راهبریت، فعالان و ساکنان جماعت دهاتی اماندره نیز برگزار گردید. معاون رئیس شهر پنجکن مراد شکرزاده، پروکورور شهر پنجکن، مشاور عدلیه درجه 1 رحمتزاده اسکندر و راهبریت ناظرات انداز و دیگر مسئولین ضمن سخنرانی‌های خویش از مردم جماعت دهاتی اماندره دعوت به عمل آوردند که آنها باید در سمت وسعت کارهای آبادانی و سازندگی، سبز و خرمگردانی به استقبال 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، استفاده مقصدناک آب و زمین، به دست آوردن حاصل فراوان، تطبیق دستور سپارش‌ها و فرمان پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وابسته به پرداخت سری وقتی مبلغ‌های نیروی برق، انداز، آب‌های پلیسی و همزمان پیشگیری از استفاده غیرقانونی نیروی برق و دیگر مسائلی که به تعلیم و تربیت فرزندان، پیشگیری شامل شوی آنها به حزب و حرکت‌های اکستریمیستی و تروریستی،
тарбияи ахлоқӣ дар оилаҳо, пешгирии хушунат дар хонаводаҳо ва ҷудошавии оилаҳо ва дигар масъалаҳои баландбардоштани маънавиёти аҳли ҷомеа андешаҳои судманди хишро баён карданд. мавриди зикр аст ки дар ҷамоатҳои деҳоти ёрӣ ва амондара аз ҷониби гурӯҳи корӣ аз ҷумла прокурори шаҳри Панҷакен Раҳматзода Искандар қабули шаҳрвандон низ сурат гирифт. ба саволу дархостҳо ва муроҷиатҳои сокинони ҷамоатҳои деҳоти ёрӣ ва амондара прокурори шаҳри Панҷакен Раҳматзодаи Искандар, муовини раиси шаҳри Панҷакен Мурод Шукрзода ва дигар роҳбарон ҷавобҳои мушаххас доданд. мулоқоту суҳбатҳои гурӯҳи таблиғотӣ дар дигар ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакен идома дорад. гузориши Аббос Ҳамросода ва Шоҳҳусайн Солиҳов. аз тарафи роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен барои ҷорӣ намудани тартибу низом дар хиёбону кӯчаҳо, риояи талаботи шаҳру шаҳрдорӣ тадбирҳои ҳадафнокро мавриди амал қарор доданд. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори солҳо ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон, роҳбарият ва ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент пайваста бо ташкили маъракаҳои ҳашар ҷиҳати анҷом додани корҳои созандагӣ, ободкорӣ ва сарсабзу хуррам гардонидани шаҳр саҳмгузорӣ менамоянд. санаи 3 апрели соли равон дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Панҷакент бо мақсади корҳои ободонӣ ва сабзу хуррам гардонидани шаҳр шанбегӣ доир намуданд. роҳбарият ва ҳайати шахсӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ барои тозаву озода намудани гузаргоҳҳо ва хиёбонҳо баҳри зебою хуррамгардонии гирду атроф барои боз ҳам зеботар намудани шаҳр саҳми арзандаи худро гузоштанд. корҳои тозагиву ободонӣ дар назди боғи Парчам, Гулгашти Исмоили Сомонӣ ва назди бозору дигар кӯчаву хиёбонҳо гузаронида шуд. дар рафти шанбегӣ бевосита сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри Панҷакент подполковники милитсия Ташрифзода Шоҳвалӣ Тӯрахон иштирок дошт. бояд қайд намуд ки ҳифз намудани табиат ва тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳои шаҳр ба инсонҳо вобастагии комил дошта қарзи ҳамешагии шаҳрвандии мо мебошад. қобили зикр аст ки кормандони милитсия дар баробари пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб ҳамзамон дар корҳои ободонию созандагӣ низ саҳми худро мегузоранд. кормандони милитсияи шаҳри Панҷакент дар ташкили шанбегиҳои дастаҷамъона дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф ва ободонии шаҳр фаъолона ширкат менамоянд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. дар доираи нақшаи кории хадамоти оташнишонии шаҳри Панҷакент амалиёти сӯхтор гузаронида шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба идомаи ин мавзӯъ. бо мақсади тақвияти омодагии касбӣ, беҳсозии механизмҳои вокуниши фаврӣ ва таҳкими ҳамоҳангии сохторҳои давлатӣ дар ҳолатҳои фавқулоддаи сӯхтор дар шаҳри Панҷакент амалиёти махсуси сӯхтор доир гардид. ин машқи тактикии оташнишонӣ дар асоси фармоиши вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва тибқи нақшаи чорабиниҳои сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, яке аз силсила чорабиниҳои муҳим дар самти таъмини амнияти сӯхторӣ ба ҳисоб меравад. ҳадафи асосии баргузории амалиёти махсуси сӯхтор таҳкими сатҳи омодагии сохторҳои марбута барои вокуниши саривақтӣ ва муассир дар ҳолатҳои сарзадани сӯхтор, ҳифзи ҳаёти шаҳрвандон ва молу мулки онҳо, ҳамчунин нигоҳдошти амнияти объектҳои муҳими хоҷагии халқ дар ҳолатҳои изтирорӣ мебошад. ин амал дар ҳоле сурат гирифт ки ҳамасола дар Тоҷикистон шумораи ҳодисаҳои сӯхтор махсусан дар бозорҳо, марказҳои савдо ва нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ нигаронкунанда боқӣ мемонад. барои таъмини иҷрои босифати амалиёт ҷалби васеи қувва ва воситаҳои моддиву техникӣ ба роҳ монда шуд. дар ин машқ ҳайати шахсии қисми мустақили ҳарбикунонидашудаи рақами 38 оид ба муҳофизати шаҳри Панҷакент, шӯъбаи корҳои дохилии шаҳр
бузрасии давлатии автомобилӣ, намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, ёрии таъҷилӣ ва хадамоти шабакаҳои барқии шаҳр иштирок намуданд. амалиёт дар ду нуқтаи муҳими шаҳри Панҷакен, нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишвории чинор ва газнафт сурат гирифт. иншоотҳое ки дар навбати аввал зери хатари баланди сарзадани сӯхтор қарор доранд, махсус интихоб шуда буданд. машқ бо тарҳи шартии сарзадани сӯхтор оғоз гардид ки тибқи он оташ дар анбори захираи сӯзишворӣ рух дода ва қисматҳои дигари иншоот паҳн мешуд. дар ҷараёни машқ кормандони оташнишонӣ бо истифода аз мошинҳои махсуси оташнишонӣ, таҷҳизоти нафаскашии муҳофизатӣ ва дигар лавозимоти техникӣ сари вақт вокуниш нишон дода, корҳои наҷотдиҳӣ ва хомӯшкунии сӯхторро амалӣ карданд. дар баробари он гурӯҳҳои ёрии таъҷилӣ ба осебдидагон расонидани ёрии аввалии тиббӣ ва интиқоли онҳо ба муассисаҳои тиббиро дар шароити мураккаб амалӣ намуданд. ин машқи муштарак барои таҳкими таҷрибаи амалӣ ва ҳамоҳангсозии байни идоравии сохторҳои зикршуда аҳамияти баланд дорад. бо назардошти хусусияти хатарноки нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ, баргузории чунин чорабиниҳо дар сатҳи баланди касбӣ ба ҳисоб меравад. ба гуфтаи масъулин, чунин амалиётҳо на танҳо барои вокуниш дар ҳолатҳои изтирорӣ муҳиманд, балки ҳамчун воситаи самарабахши омӯзиш ва санҷиши омодагии воқеии сохторҳо хизмат мекунанд. инчунин онҳо имконият медиҳанд ки нуқсонҳо ва камбудиҳои эҳтимолии техникӣ ва идорӣ дар муҳити назоратшаванда ошкор ва бартараф карда шаванд. машқҳои амалӣ ки дар доираи амалиёти сӯхтор баргузор гардиданд, нишон доданд ки сохторҳои дахлдор дар шаҳри Панҷакен барои муқовимат ба ҳолатҳои фавқулодаи сӯхтор омодагии кофӣ доранд. мо чунин машқҳоро минбаъд низ идома хоҳем дод, то ҳамкории байни идоравӣ ва вокуниши саривақтӣ боз ҳам беҳтар гардад, изҳор дошт намояндаи қисми мустақили ҳарбикунонидашудаи рақами 38 оид ба муҳофизати шаҳри Панҷакен. амалиёти махсуси сӯхтор дар шаҳри Панҷакен як намунаи равшани кору ҳамоҳангии муассир миёни сохторҳои давлатӣ дар самти ҳифзи ҳаёти инсон, амнияти моликият ва нигаҳдории тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳолатҳои фавқулода маҳсуб ёфта, таҷрибаи пурарзиш барои идомаи чунин чорабиниҳо арзёбӣ мегардад. дар шаҳри Панҷакент рӯзи мудофиаи гражданӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон борҳо ҳангоми мулоқот бо мардум ва дар паёмҳо ба маҷлиси олии мамлакат қайд намуданд ки таъмини зиндагии осоиштаи аҳолӣ, ҳифзи сарватҳои миллӣ ва эмин нигоҳ доштани ҳудуди кишвар аз офатҳои табиӣ аз самтҳои асосии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар шаҳри Панҷакен тибқи нақши чорабиниҳои асосӣ оид ба масъалаҳои мудофиаи гражданӣ, пешгирӣ, эътино ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода барои соли 2025 рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ва ягона баргузор гардид. аз ҷумла санаи 25 апрели соли равон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 деҳаи Сӯҷинаи ҷамоати деҳоти Сӯҷинаи шаҳри Панҷакен дар асоси фармоиши сардори раёсатии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд аз 13 марти соли 2025 таҳти рақами 27 ва қарори раиси шаҳри Панҷакен аз 1 апрели соли 2025 таҳти рақами 139 дар бораи ташкил ва гузарондани рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ва ягона дар шаҳри Панҷакен баргузор гардид. мақсад аз гузарондани рӯзи мудофиаи гражданӣ пеш аз ҳама тарғиби дониш дар соҳаи мудофиаи гражданӣ ва ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуд аз ҳолатҳои фавқулода, такмил ва баланд бардоштани маҳорати амалии хонандагон ва омӯзгорон баҳри аксуламал нишон додан ҳангоми хавфи ҳолатҳои табиӣ, санҷидани ҳолати омодагии муассиса доир ба мудофиаи гражданӣ мебошад. рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 деҳаи Сӯҷинаи ҷамоати деҳоти Сӯҷинаи шаҳри Панҷакен баргузор шуд ва иштироккунандагон вазифаҳои дар соҳаи мудофиаи гражданӣ ва ҳифзи аҳолӣ бар зиммаашон доштаро бо муваффақият анҷом доданд. ин аст ки рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ бо баҳои баланд арзёбӣ гардид. ба ҳар як сардорони мудофиаи граждании муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумию асосӣ, литсею, гимназия ва дигар муассисаҳои миёнаи касбии шаҳру деҳоти Панҷакен супориш дода шуд ки шурӯъ аз 2 майи соли 2025 чорабиниҳои рӯзи мудофиаи граждании ягонаро минбаъд дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор намоянд. гузориши Улуғбек Ҳусейнзода ва Шаҳбоз Қурбонов. бо хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳри Панҷакен мулоқоти роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард
дар вилояти суғд доир гардид. дар доираи сафари кории ҳайати роҳбарӣ кунандаи гурӯҳи ҷавонони авангард дар вилояти суғд бо мақсади таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, боло бурдани зеракии сиёсӣ, пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгаро, ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва ҷалби насли наврас ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва касбомӯзӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 шаҳр мулоқоти судманд доир гардид. дар мулоқот роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар вилояти суғд Самаров Икромҷон, муовинони роҳбари гурӯҳ Рауфзода Давлатшоҳ ва Файззода Аҳмадҷон, намояндаи шӯъбаи маориф ва роҳбарияти муассисаи таълимии иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни мулоқот масъалаҳои риояи талаботи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи низоми огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонон мавриди шарҳу тавзеҳ қарор гирифтанд. ёдовар гардид ки сиёсати давлатии ҷавонон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, бо дастуру роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таҳкими мақоми ҷавонон дар ҷомеа, таъмини шароити мусоид барои таҳсилу касбомӯзӣ, ҷалби фаъолона ба ҳаёти сиёсию иҷтимоӣ ва пешгирии онҳо аз шомилшавӣ ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифротгаро тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ мешавад. ҳамзамон иштирокчиён вобаста ба истифодаи самараноки шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, эҳтиром ба муқаддасоти давлатӣ ва таъмини суботи ҷомеа изҳори назар намуда, таваҷҷӯҳи ҷавононро ба омӯзишу худшиносӣ ва содиқ будан ба ватанмодар ҷалб намуданд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. барномаро идома медиҳем. дар китобхона филиали рақами 1 бо иштироки китобхонҳои Наврас шоҳномахонӣ баргузор гардид. таи солҳои охир таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар, хоса пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба омӯхтани асари безаволи Абулқосим Фирдавсӣ «Шоҳнома» зиёд гардида, дар қаламрави кишвар хусусан муассисаҳои таълимиву китобхонаҳо чорабиниҳо гузаронида мешаванд. дар робита ба ин мавзӯъ дар китобхонаи филиали бачагонаи рақами 1 маҳфили шоҳномахонӣ баргузор гардид. дар маҳфил хонандагони хурдсоли китобхона аз рӯи асари безаволи Абулқосим Фирдавсӣ «Шоҳнома» порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. ҷавоне биёмад кушода забон, сухан гуфтани хубу равшан равон, ба назм ором гуфт ва ман арҷуманд, ки азаш шодмон шуд дили арҷуманд. дар рафти маҳфил иштирокчиён бо саҳначаҳои ҷолиб хотири ҳозиринро шод намуданд. дар ҷамъбаст директори китобхонаи марказӣ Зарина Бомуллоева ба қироати шеърҳо ва саҳначаҳо баҳои баланд дода ба иштирокчиён изҳори сипос намуд ва қайд кард, ки ҳамин гуна чорабиниҳо бояд зуд гузаронида шаванд. гузориши шодонаи ҳамроҳ ва Улуғбек Ҳусейнзода. ба муносибати гиромидошти хотираи неки шоир Мастон Шералӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 маҳфили адабию фарҳангӣ доир гардид. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 52 ба номи Мастон Шералӣ баҳри пӯзи хотири шоир дар рӯзи таваллуди ӯ чорабинӣ доир гардид. ҷамъ омад бо суханронии директори муассиса Соқиев Шаҳриёр оғоз гардида, ӯ аз Мастон Шералӣ ба некӣ ёдовар шуд ва қайд намуд, ки бигзор ҳаёт ва фаъолияти чунин шахсон баҳри насли наврас ҳамчун дарси ибрат бошад. Мастон Шералӣ 20 апрели соли 1935 дар деҳаи зери ҳисори шаҳри Панҷакент ба дунё омада. соли 1950 факултаи таъриху филологияи Донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм карда, солиёне корманди адабии рӯзномаи Маориф ва Маданият, моҳномаи Садои Шарқ ва мудири шӯъбаи нашриёти Ирфон будааст. асарҳои ӯ аз ибтидои солҳои 50-уми асри гузашта чоп шуда, диққати ҳамагонро ба худ ҷалб месозад. муаллифи китоби ашъори мавҷи зарафшон, илҳом, реша дар об, ситора, ташнагӣ, суруди роҳ, ихлос ва дигарон мебошад.
کتاب شعرهایش به زبانهای روسی نیز ترجمه شدند. از سال 1964 عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان می باشد. در چاره‌بینی مذکور سابق آموزگار زبان و ادبیات قربانبای رجبوف نیز اشتراک و سخنرانی نمود. خوانندگان درباره حیات و فعالیت و ایجادیات شاعر گفتارها گفته و شعرها قرائت نمودند. اینچنین خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 دهه گلالی نیز در این چاره‌بینی اشتراک نمودند. برنامه فرهنگی آماده نموده خوانندگان باشد خاطری حاضرین را بریده نمود. گزارش مرتبه رحمان و زرخانی نعمت الله و خیام جورایف. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر، شاد و پیروز باشید.